рӯҳи эҷодии барномаи шакл аслан роҷеъ ба варзишу варзишкори ягон барномаи мукаммал таҳия накардааст. муҳаббатамон ба варзиш фақат сари тамошои бозиҳо шакл мегирифт ва рафтем барои суҳбати шермарди худо, як нафар бачаи кӯҳистонӣ, як нафар ҷавони оҳанимбозу, як паҳлавони тоҷик ки бо ҳунари сари китф ҷаҳонро тасхир карду зури бозуи тоҷикиро ба тамоми дунё нишон дод. Саймумин Раҳимов. ҳамон рӯз тақвим дод. عمر دراز ندیدن 60 رفتن نصیبشون هم قبل است. парчамо завҷаш хеле мехост ки як писаре таваллуд кунаду ба ҳамсари дӯстдоштааш тақдим кунад, аммо духтар таваллуд шуд. солёни зиёд онҳо интизорӣ мекашиданд таваллуди писарро. чанд сол гузашт? тақрибан 6-7 сол.
ва танҳо баъд аз ҳамин 6-7 сол орзуи деринаи волидайни Саидмӯмин ҷомаи амал пӯшид. Саидмӯмин таваллуд шуд маҳз ана дар ана ҳамин хона. ва баъд аз Саидмӯмин дигар писарҳо бародаронаш якояк пайи ҳам чашм ба дунё кушоданд. то мелоди Саидмӯмин падараш ба хотири писардор шудан бо як духтаре аз гузарашон издивоҷ кард. Парчамо аз зебодухтарони маҳал буд. Зулхумор низ. Аз ин пас фарзандони Абдумӯмин тадриҷан чашм ба олам кушоданд ва иффати ин ду зан то ҳол қиссаи рӯи лабҳост. муносибатҳошон нағз буд, омад рафт доштанд. агар муносибатҳо нағз намешуд, имрӯз фарзандои онҳо бо ҳам чун аз як модар, аз як падар рафт омад намекарданд. бисёр нағз буд. мо дар як ҳавлӣ гӯё ки зиндагӣ мекардем. агар ба шарти ҳамон модармон парчамо агар нон мепухт, боз хонаи мо як хона аз ӯ тараф дуртар буд. дар ҳамон нон пухтан агар шакароб мекард, бемодари мо намехӯрд ки бирин зулхуморат ҷиғ бизанем дар ҷои шакароб бихӯрем. бо мо хеле гӯдак будем, қатъиян мо омада қатъиян бародаромон гӯё ки дар як кӯрпа, дар як ҷо хеле зиндагӣ кардем. миёни ҳама фарзандони падар Саидмӯмин фарқ мекард. аввалан бо иштиҳош. хурд будем, аз момамон мешинидем, аз модаромон ки дар гоҳара хоб буду файрод мекард, оча биё бачата об бутӣ, бачата дуғ бутӣ, гуфтам хеле ҷиғ мезад. 2 рӯз пеш аз маргаш зодгоҳаш дар ҳарорати зиндагӣ метапид. ҳамин 2 рӯз пеш аз марг ба зодгоҳаш рафтем. бародараш саргарми кор буд. дарҳол ба сухан даромад. мо аслан ҳизмда мерафтем. аз ҳамин ҷои дуре ки маслиҳатҷо мегем, аз ӯ гузашта ҳизм мегирифта мебиёвардем. баъд дарав мекардем. баъд шуғли бозӣ, гӯштангириву мисол футболу айёми ҷавониву бачагиш маҳз дар байни ана ҳамин танкӯчаҳо гузаштааст. ана ҳамин танкӯчаҳои деҳаи ҳасанбеки ноҳияи темурмалик бо ҷасту хез, бо шӯхиву бозиҳо, бо ҳар гуна саргузаштҳои хеле аҷоибу ғароиб ва ин деворҳо ҳанӯз ҳам побарҷоянд. бояд зикр кард ки падари Саидмӯмин устои деворгари хеле моҳиру номдор буд дар ин деҳа ва як мактабе ки аз гил сохтааст то ҳанӯз побарҷост ва фарзандони одамони ин маҳал ҳанӯз ҳам дар ҳамин мактаб таҳсил мекунанд. мо бачаҳо 10-12 нафар дар хонаи онҳо шабҳо ҷамъ шуда то як ҳиссаи шаб суҳбат мекардем. ақаллан намегуфт ки бачаҳо хона доред ё надоред, шумо падар доред надоред. ӯ ифтихор мекард ки мо бачаҳо дар гирди писари ӯ ҷамъ меомадем. бачаҳои қишлоқ дар ҳуҷраяке ҷамъ шуда шаббозак мекарданд. дар шаббозак 2 гурӯҳ муҳраро дар кафи дастонашон зери кӯрпа пинҳон карда хол мегирифтанд. натиҷаи шаббозак. дар шаббозак тарафи мағлуб маҷбур буд ки дар дили шаб пинҳонӣ аз чашми волидайн аз хонаҳояшон мурғ биёранд. ҳамун касе ки мебурд агар баъд мерафтан ҳамин ба чизи ба мурғ боша, ба ягон чиз дига боша меовардан мекиштан, ҳамин каса мехӯрдем, бо чақчақ мекардем. ин баландӣ маслиҳатгоҳ ном дорад ва аз ин баландӣ тамоми деҳаи ҳасанбек мисли он ки дар рӯи кафи даст аст. аслан аз қадимулайём мардуми деҳаи ҳасанбек ба ин ҷо омада нафарони саркардаву солор ва пешкор ҳар гуна маслиҳатҳоро бо ҳам инҷо матраҳ мекарданд. роҷеъ ба мушкилиҳои рӯзгорашон ҳарф мезаданд ва маҳз дар ҳамин ҷо ҳар гуна масъалаҳо ҳалли мусбии худро меёфт ба хотири беҳбудии рӯзгорашон. ин анъана то ба ҳанӯз давом дорад ва Саидмӯмин низ дар замони наврасиву бачагиаш тез ба ин ҷо меомад ҳамроҳи рафиқони худ. аслан ин ҷо ҷои дӯстдоштаи ӯ ба шумор мерафт.
дар ин ҷо ӯ ҳатман ғулакашро бо худ мегирифт. фикр мекард ки мабодо ягон сайде аз ягон ҷо пайдо нашавад ё ягон капке пеш наояд. ба ҳамин хотир ӯ ғулакашро доимо бо худ мегирифт ва бо рафиқонаш ин ҷо меомад. хатсайрҳои агар заминӣ гӯем хатҳои роҳ ҳаст ки аз ҳамин ҷо аввал маслиҳат мешавад ба куҷо мерем. агар бисёр омад агар аз қишлоқ бисёр омаданд барои эзумчӣ агар эзумгирӣ бисёр омаданд бояд маслиҳат мешавад ки биё шумо як гурӯҳ ба ин дара биравед дигаретон ба ин дара равем ки якдигарро мисол халал нарасонем. аввал мо бо ғулакҳои дастии чӯбӣ меомадем, гунҷишкҳоро шикор мекардем, ҳар паррандаҳои майдаро шикор мекардем. баъдан ки мо калон шудем бо милтиқ меомадем. анами кӯҳое ки чихеле ки дар он тараф намоён ҳастанд, ҳамин кӯҳи Ёқуб Саҳоба ном дорад ки то ҳозира дар ин ҷо бузҳои кӯҳӣ, кабҳо, заргӯш ва дигар хел ҳайвонҳо вуҷуд доранд. на масофае ки ҳозир мо шиштагем аз қишлоқ 4 километр тахминан ҳаст. ай ҳамонҷа кадом гурӯҳе ки бой медод чунин дангал кард ба ҳамин ҷара меомем. аз ҳамин тепае ки шиштагиему то қишлоқа навбат хати зӯв гуфта давида мерафтанд. аслан дар деҳа гӯштин аз ҳунарнамоии наврасону ҷавонон шурӯъ мешуд. баъд калонсолон ҳунарнамоӣ мекарданд. як рӯз гӯштин баргузор гардид. он замон Саймумин 14 ё 15 сол дошт. ҳамагон ҳунарнамоӣ мекарданд ва падари Саймумин мушоҳида мекард ки ӯ дар ҷои худ нишаста меларзад, бо тамоми ҳастияш меларзад ва ба яке аз паҳлавонҳое ки номаш Раҳмон буду хеле машҳур буд ки дар канораш менишаст гуфт бубин Саймумин меларзад ва сабаби ларзашро намедонам ки аз чист. раҳмон паҳлавон гуфт ки ман медонам барои чӣ меларзад. ин эҳсосҳоро ман аз сари худ гузаронидаам. ӯ гӯштин гирифтан мехоҳад. баъдан ба довар хоҳиш карданд ки Саймуминро ба майдон даъват кунад, аммо довар гуфт ки на, бигузор ӯ биравад гунҷишкбозиву сагҷангандозиашро давом диҳад. ана ҳамин гуфтаҳои довар ӯро ба нанг баровард ва аввалин бор ба майдон баромада ҳамагӣ дар як бозӣ тавассути сари севҷӣ рақибашро мағлуб кард. ин аввалин зафармандии ӯ буд дар майдон. баъд аз ин мӯйсафедони деҳа салом мезаданд ки ӯ ояндаи хуб дорад. 12 феврали соли 2009 баъдан маълумамон гардид ки ӯро дар ҳолати вазнин ба беморхона оварданд. касе дар ин миёна огоҳ набуд ки чӣ хоҳад шуд. дили ма гувоҳӣ медиҳад, ягон гап мешавад. гуфта ҳамин гап ҳама задагим дуруст пеш Сайдахтам гуфт ака чӣ кор кунам, гапа намегирад, на духтур намеравад, гӯш намегирад, дорворо намехӯрад. ман гуфтам саҳар ман занг мезанам аз қараболо рафта аммо аппаратое ки дила месанҷану мебинанд ҳамура қайд духтур гирифта хона бабар, ҳамура як бор санҷида бинем ки дилаш нағз бошад ӯ қадар хатарнок нест. гуфта ҳамин гап ҳама задам. саҳар вақте ки духтура мегирад хона мебарад, духтур мебинад, мегӯяд ки ҳатман ба духтур бурдан дар кор ки ӯ қадар вазъияташ хуб нест. воқеан ба ҷасораташ бетаблиғ метавон имон овард. ӯ ҳеҷ гоҳ ҳеҷ вақт шикоят аз нотавонӣ накардааст. ҳатто соли 1965 ки Саидмумину ҳамсолонашро ба хизмати ҳарбӣ даъват карда буданд. даъватнома аввали моҳи ноябр омада буд, аммо комиссари ноҳияи Совет ваъда дод ки агар Саймумин Али ном паҳлавонро мағлуб кунад, аз хизмати ҳарбӣ раҳояш месозад. Али паҳлавон номдортарине аз гӯштингирон дар ҳудуди вилояти он вақтаи Кӯллоб буд. якумин бор қатӣ паҳлавон номак гӯштин мегирад. баъд хай кашал ба кашалшон як даст гирифтан ҳуй додан, дасти диинро рости гап ҳамин хел Алия зад ки охи дигар ягон ҳамин ду тапӯшашан зиминда ҳама ба як овоз ҳамин қатсак зада хестан. баъд анаки ба рӯзи поискаи моро ки ай ҳафтум то 12 муҳлати як ҳафта мондааст. мо зиқ гашта истодем ҳамин гурӯҳмон и боша моро усал кардам, мазоқ кардам, механда. бо вуҷуди Алиро шикаст додан комиссар ба ваъдааш вафо накард. аниқтараш аз зури сиёсат тарсид. ҳамин тариқ 16 ноябри соли 1965 ҳама бачаҳои булуғкардаи ноҳияро ба Душанбе оварданд. либосмон донад либоси аскарӣ. уҷа ҳама як хеле саро троштагӣ либоси
ҳарбӣ як нигоҳ мекунем ки Саймумин пеш меистодааст. Саймумин дар минтақаи сарҳадии Озарбойҷону Туркиё хидмати ҳарбиро адо кардааст. Аскарони навомадро дух мегуфтанду пешомадаҳоро дембел. Як рӯз духи тоҷикистонӣ кулли дембелҳои ғурурмандро тани танҳо адаби ҳарбиёна дод. Ман навбада истодагим явегаи стакан гирифта яла навбада мемонам ки кофе бигирем. Я вақт нигоҳ мекунем ки залда шапак командировочни солдатҳо ома буданд, ай строй батальон солдатҳои сол рафта буданд. бовар кунед як нигоҳ мекунам як столам сипат кардааст, ҳамин задагӣ одам тунук ғалтида истодааст. акнун ҳама солорҳои ғурурманди қисми ҳарбӣ дигаргуна ба ӯ менигаристанд. баъзеашон бо бухлу ситеза, бархи дигар бо ифтихору садоқат ва ҳатто тарс. дар савумин соли хидматаш рухсатӣ гирифта ба ватанаш баргашт. соли 68 моҳи сентябр гашт омад инҷа отпуска хонада абед кардем як ҷои вақти рафтанашда як гӯшти гӯспанда бирён кардем хонем хестем ки чишмош зад шид. ма гуфтам чи таре шиде? гуфт намедонам. баъд оинат нанигаҳ кард гуфт зад пас мешунам. اینجا سوارش کردم ماشین قطعی رایون واسه военкомат بردمش. военкомат در راه دوجا نشونش داد. بعد направленش داد госпитали دوشنبه بردیمش. اونجا 40 روز خواب کرد. همه 40 روز پس گشت اومد خانه و دیگه армия نرفت. داکومنتاش گردونده همین سوی کنم. بعد هم خدمون маризии зардпарвӣ намегузошт ки ҷисман ба машқҳои пайваста дода шавад, аммо ҳавои тозаи деҳ бо ширу ҷурғоти хушмазза ба зудӣ ин маризиро аз вуҷудаш дур кард. акнун Саймумини ҷавон мисли паланги бетараҳум ба ҷаҳиш омода буд, ба ҷаҳиши дағдағадори тоҷикона. дар ҳудуди вилояти Кӯлобу Қурғонтепа ду рақиби овозадор дошт, яке афғон паҳлавони Кӯлобӣ, дигаре Амон паҳлавон аз шаҳри Қурғонтепа. ба оҳо доиман хел дар ҳар як мусобиқаҳо با اوها واخری میگذراندن. خیلی رقیبان اساسیشون هم بودن. بعد از منطقه قرونتپه بودن، اکای امان گفتن امان پهلوان. بعد با اشکوکل میگفتن خیلی برادرها بودن، اکا برادر. ба ҳини дар зодгоҳаш буданамон ӯ аллакай дар душанбе каме худро нотоб ҳис мекард. дарди дил ранҷаш медод, аммо аз ин иллат шикояте надошт. ор медонист, номус мекард аз заифноливу оҳкашӣ. тоқат накардам, ашкҳои чашмам рафт. гуфтам ака хай нахта нигаҳ намекунӣ, дорун намехӣ, муро ҳамин зиқ мекунӣ. гуфта як нигаҳ кард, машаи ханда кард, ягон гап назад. ин рӯзи панҷшанбе буд. бо қадиш хайри хуш кардам, ман рафтам бегони соатҳои тақрибан 8-9 шаб бо наздаш рафтам. бо ҳардим омадем, 1 соат гап задем қадиш. 1 соат қадиш суҳбат кардем дар бораи ассамблеяи генералии кумитаи олимпӣ мегузашт 14 феврал. дар бораи ӯ гап задем, дар бораи варзиш гап задем, дар бораи бисёр корҳо гап задем. ранги одам яъни сиҳат бар ин гап задем. ман хайру хуш кардам қатишу баромада рафтам. дар деҳа медонистанд ки мариз аст. чун таҳаммулу мардонагиш беҳад, касе итминон надошт ки ҳамин 2 рӯзи ҳаёташ боқӣ мондаасту халос. рафиқони кӯдакиш, ҳамнафасони ҷавониш бо ифтихор аз рӯзҳои обӣ ёд мекарданд. ҷаҳонпаҳлавон он қадар ба ватанашон тоҷикистони азиз, ба ана ҳамин деҳаи кӯчаке ки дар ҳамин деҳаи кӯчак ба дунё омаданд, дар ҳамин ҷо ба воя расиданд, ба обу ҳаво, ба боду хоки ҳамин ватан калон шудану ба мартабаи паҳлавонӣ расиданд. он қадар муҳаббат дорад, он қадар дӯст дорад ки ҳеҷ гуфтанӣ надорад. он ки аз бисёр сафарҳои хориҷа кардагӣ ҳастанд, бисёр мамлакатҳои ободи дунёро дидагӣ ҳам ҳастанд, вале вақте ки дар суҳбатҳо мешавем доимо баён мекунанд ки тоҷикистон бар ин мамлакат, тоҷикистон бар ин мамлакати ободу зебо ин қадар халқи хубу меҳнаткар дар ҷои дигар ман надидам. соли 1969 Саймумин Раҳимов ки аллакай дар ҳалқаи гӯштингирони маҳаллӣ номовар шуда буд, ба факултаи забону адабиёти руси донишкадаи омӯзгории шаҳри Кӯлоб дохил мешавад ва танҳо баъди 2 сол ҳуҷҷатҳояшро бо тавсияи устодону рафиқонаш тариқи гузариш ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии пойтахт Душанбе месупорад. вақте ки ман ин касро дидам, баъд гуфтам ки Саймуминҷон, биё ман шуморо ба ҳамин самбо даъват мекунам, чӣ мехоҳӣ ба ҳамин
баъд ҷавоб дод ки маълим ҳа як сол пас мумкин мебиём. вақте ки мо ба шаҳри Томск рафтем, дар он ҷо ин ба командаи якачини Тоҷикистон ба намуди гӯштини самбо ба шаҳри Иркутск рафтанд. қатъи Борис Герасимович Аргунов. баъд ман вайро дар муҷо гуфтам ки бин бачаҷон ҳамин командаи мо ҳам акш саракошон сиёҳ ана биё ба ҳамин командаи мо дохил шав. худо хоҳад гуфт ҳамин ҷо баргардам ман ба командаи шумо мебиём. баъд соли 1972 машқро дар таи дасти ман омада машқ кард. аз рӯи гӯштини самбо дар чемпионати ҷамъиятии динамо ширкат карда бар 4 нафар аз гӯштингирони овозадори республикаҳои дигари иттифоқ ғолиб омад. аз ин пас чанд мусобиқаи ниҳодӣ ва боз як парвоз аввали соли 1973 дар чемпионати СССР дар шаҳри Майкоп миёни 272 паҳлавон ҷои аввалро гирифт. вақте ки ба майдон баромаданд дар ҳамон ҳолат ӯро ҳамон ҳамсабақоне ки бо аз шӯравӣ буданд ӯро ба устод чой таклиф карданд вай обро нӯшид. мусобиқаро бурда истода буд ки вай ҳушаш рафт. баъд устодро гирифта бурда дар беморхона баъд ба худ омад. дига мо учход ки таҷрибаи кофӣ кам доштем ин чизоро ҳис намекардем. баъд маълум шуд ки о ягон кор барои устод карданд ки чизро бояд яд мусобиқаро бояд яд. бо ҳар вуҷуд натавонистанд ӯро бишкананд, зеро имону боварҳояш қавӣ буд ва танҳо яздон нагузошт ки тӯъмаи чанд нафар аз манфиатҷӯёни курдил гардад. неки ҳамон вақт ҳамон ҷо чӣ мекард, ҳамон вақт намозша тарк намекард. биҷода мегашт ман шоҳиди зинда ҳастам. ҳамин шаб баъд намозаша мехонд, мегуфте пеши худода чӣ кардан дар кор не. ҳамин намозоша партофтагӣ нест. ҳамон Кишинёв дем, Украина дем, Томск дем, Новосибирск дем. ягон ман хато кардагиша дидагӣ нестем. ҳамин ҷо амбори колхози ҷорубқули ноҳияи Темурмалик буд ки пешвақт ноҳияи Совет мегуфтанд. ин ҷо маҳсулоти деҳқононро нигаҳ медоштанд ва маҳз дар ҳамон вақт Саймумин ҳамроҳи рафиқонаш аз ҳамин амбор шабона аспҳоро гирифта саворӣ мекарданд, ба полисҳо мерафтанд. хулосе гап саргузаштҳои зиёдеро аз сар мегузарониданд. бо мурури замон амбор хароб шуд ва баъди пош хӯрдани иттиҳоди шӯравӣ амбор тамоман вайрону валангор гардид ва дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо ташаббус ва ибтикори Саймумин дар ҷои амбори вайрону валангор як масҷиди зебову хушсохте қомат афрохт ки айни замон тамоми мардуми қишлоқ ба ин ҷо омада намоз мегузоранд. шогирдонаш имрӯз бо ҳасрат аз ватандӯстӣ ҳарф мезананд ва мегӯянд ҳар куҷое ки ҳарфи таҳқир нисбати тоҷик садо медод мушташ гиреҳ мезад. тарзи ватандӯстӣ, тарзи қаҳрамонӣ, шуҷоат, меҳре ки беандозае ки нисбат ба устоду ба ватан доштем, дар ҳамаи лаҳзаҳо мо худмона устувор ҳис мекардем. бо маҳораташ алови чашми ҳама паҳлавонони иттиҳоди шӯравиро гирифтаву мағлубашон карда буд. соли 73 баъди натиҷа додан дар чемпионати собиқ иттиҳоди шӯравӣ ки аз гӯштини самбо ҷои аввал гашт дар вазни 100 кило, ҷамъияти варзишии ихтиёрии деҳотиён хеле ҳосилот мегӯянд, ба ӯ хона ҷудо кард. дар микрорайони маҳаллаи 63 кӯчаи Фирдавсӣ, пешвақт Коваль буд. дар мин 3 ошона ба якта хонаи 4 утоқа ҷудо кард ва сипас вай оилааш фарзандонашро оварда меҷӯяд. дар масири ҳама музаффариятҳо хоксорона тоқии тоҷикиро ба сар карда ба пеш қадам мезад. ҳамагонро ҳамин шухтабиативу самимияташ тасхир мекард. ҳамин самимияту зебоӣ тир мезад ба қалби ҳазорон ҳазор зани дилбохта аз 15 республикаи иттиҳоди шӯравӣ.
ура ака гав занам айбдai камтар ака духтар дар бораи духтар нек ҳам духтар ҳамақа уро нағз медиданд 50 ҳамақа буд инҷо ҳама пашмини буд духтара урусо ҳам хел медидан мега приведет своего друга мегуфтанд мақати чӣ мекардан если не приведешь своего ты тоже не приходи пансионати центр ЦСКА мегам клуби марказии армия ҳамонҷо баъд рештрошӣ рафтем баъд ҳамта курсиҳо буданд ин рафт ҳамонҷо шиш пеши як устои заифи дига буд ки ай курси тараф як духтари қадбаланди зебо хушрӯй ҳамихел вай номаша гирифт лӯлаба гуфт чӣ гуфт подожди гуфт вай унсу гашт давида омаду махкам ҳамина қучоқ кард буса кард гуфт тамоми ҳаёт мекофтаги ман ҳамин марде ки ман меҷустам ҳамина ман ёфтам хай ин ҷой пӯшида нест мисол варзишгар тамоми касе ки бо варзиш шуғл дорад ӯ сифати аъло дорад лабу даҳани аъло дорад мисол қадду қомати зебо дорад ҳамаи ҳамин гуфти ҳамон одамои кӯҳистон ки лабу гардани ҳамин варзишгар ба ҳама ошиқ буданд яъне ба ҳамин Саидумин Равифам ҳамихел хулоса нисбати ҷинси латиф бисёр эҳтироми зиёд дошт пеш аз маргаш ба шогирдонаш ки фарзандвор ҳамеша ҳамроҳаш буданд таъкид кардааст ки барои ҷамъсозии маводҳо ба журналистони телевизиони Сафина кӯмак кунанд. як ҳафта пеш ман ба занг зад ки аз телевизиони Сафина омадаган мехоҳанд дар бораи ма намоиш тайёр кунанд ҳамво ҳозир масиҳат кардем ба қишлоқи ҷоробқул меравем не ки ман телефонҳои тура метиҳам ҳамаи ҳаму чизош дар ма ҳастанда маводои ҳамаш мада ҳастанд ҳаму телефона метиҳам ҳаво қади вобихӯд дар борашон суҳбат кун ман майлаш гуфтаму як ҳафта пеш буд зиёданд шогирдонаш ӯ ҳамавақт мутаваҷҷеҳи бачаҳои бесаробон монда буд ҳамин буд ки чандине аз онҳоро зери тарбияи худ гирифт бисёр одами меҳрубон ки буд аз як дидоми хонаи бачагоне ки ман калон шудам хушбахтона аз ҳамин хонаи бачагоне ки тарбия гирифтанд 4 кас мо устоди спорти собиқ шӯравӣ ҳастем ки тамоми республика паҳлавонон моро мешиносанд ки мо ҳамчун тарбиягирандаи хонаи бачагон баъди ӯ ҳамчун шогирди Саидумин Раҳимов ва ҳам фарзанди ӯ гуфта
чиз буда устоди сахтгир буд. дар саросиёи ӯзбекистон рафиқони қадрдон дошт ва якошинояш ҳамсоябачаи худро барои омӯхтани дарси паҳлавонӣ ба пешаш фиристод. паҳлавони сариосиёӣ аз худ натиҷаи аъло медод ва баъдан ӯро чун ҷумабой паҳлавон одамон шинохтанд. аммо дар як садамаи нақлиётӣ наздики ноҳияи данғара ҷумабой ба ҳалокат расид. аз ҳамон садама дар абрӯи саймумин пайи захме боқӣ монда буд. паҳлавонони ӯзбекистонӣ гарчанде аз зури бозувонаш огоҳ буданд, аммо дар ҳар сурат намехостанд ки кам бошанд. дар ӯзбекистон ман гӯштини туёда рафтам қати ҳардумон ҷураи наздик будем мақати мерафт. ҷаббор палвон гуфтанӣ буд 140 килограмм вазн дошт, Саидмумин 100 килограмм. вақта шаво гӯштин мешид дар ӯзбекистон, чароғи гирён мекардан, гӯштин калон медоданд унҷада. баъдам ҷаббор палвонда биромад солимам мондан амуҷа. баъд ҳамун бақо дақатан Саидмумин як приём қати ба даҳан партофт. ҳама ӯзбекистоне ки амуҷа шиштагӣ будан гуфте и тоҷикистони хича авора карда чида омада бошад, лекин ҳалол нашед. ҳамун вақт ман дидем ки Саидмумин қаҳрш омад. вақте ки қаҳрш меомад ҳам мӯйлабош сих мешидан, мӯйсарош сих мешид, ранги ҳам чӣ баред. ҳамун ҷаббор паҳлавона дар як севҷи қатӣ гирифта зад. ҳамин ним соат ҳам хов рафтам онҷа, бовар мекунед. ҳамаи ӯзбекистони ҳамин паша агар меҷимид мо мефаҳмидем, ҳама хаб монд. як бор ба Самарқанд ба тӯи як нафар аз ошноҳояшон рафтанд. ногоҳ гурӯҳе аз ҷавонони таҳҷоӣ беҳурматӣ карда як моҷарои беҳудаву нобарориро ба вуҷуд оварданд. хай гирифтан ин бачаҳо боли зиёдтарак техникаву тактикаи гӯштино ки буд, ҳамин 4-5 нафар ҳамаш замин дағалтид. баъд якташ ӯ тараф гузашта, гуфт милитсияро чақириш керак да, ҳамин хел буда. то ки милиса аз ин моҷаро воқиф нашавад, аз ҷои ҳодиса 5 нафар паҳлавон зуд худро дур карданд. моҷароҷӯён рӯи раҳ дасту по зада оҳ мекашиданд. бе истиҳола 5 паҳлавони вазнин як мошини назарногиракеро нигаҳ доштанд. қаландар 146 кило буд, маҳмадло 115-20 кило, Саидмуминам 106-107. хай моям ҳамин хел. хулоса ҳамамон дар ҳамонҷа шиштем ки ақиб расид, балон дигар чарх гир нагашт. ҳамин хел. баъд қаландаро фуровардем, гуфтем ки ту пешда бошӣ бари шофёр да. ӯ шофир ҳамун ҷурм даштагид гар нафаҳмидеса пеши мошин хестеса, қафои мошин ҳамин заминда болои резинда ҷиқидеса. рисол писоли дигар ҳеҷ аҳамият надорад. баъд ҷо реваз кием. як бало када ҳамонҷа ҳамун мошин кашола када буромад. зиёда аз ним тонна одам дар шахсияти 5 паҳлавон. ронанда ангушти ҳайрат мегазид. мошин бошад ба зур мехазид. мисол агар ҳардмон мештем 6-7 марғами табака, мо паҳлу намехели пора намекардем. ҳамун як марғи ҳамун 6-7 меомад ва ҳамун 4-5 мехӯрд. соли 1974 дар Беларусия дар Спартакиадаи макотиби олии тарбияи ҷисмонии республикаҳои иттиҳод ҳунарнамоӣ кард. 2 нафар паҳлавони танумандро дар вазни 100 кило бо чолокӣ шикаст дод. барои ғолиби мутлақ шудан бояд боз як паҳлавони дигарро мағлуб мекард. охирин паҳлавон марди ҳузарби эстонӣ буд. ҳисоб 8-4 ба манфиати Саймумин Раҳимов дар табло ба чашм мерасид. ба вақти қувваозмоӣ Саймумин хост ҳарифашро бо усули сари китф ба замин афканад. дар ҳамин асно панҷаи пояш дар лаби рахти майдон монда якбора тоб хӯрд. довар гӯштиро боз дошт. духтурон оҷилан ба муоина сар карданд. вая гуфтан хориҷ карданд дар кор, мағлуб дониста шаваду ғолибиятро ба ӯ дода дар кор, ба паҳлавони эстонӣ. ки ин намон гуфт ман хориҷ намешавам, гӯштима давом метем. ҳамин хел арақи калон карде содасу ма гӯштима давом метем гуфт. бо ҳамон пои латхӯрда гӯштинро идома дод. чун ҳарифаш медонист ки устухони пояш беҷо шудааст, пайваста ба ҷои дардноки пои ӯ ҳамла мекард. паҳлавони эстонӣ якбора ҷаҳид ба почаки ҳамин
ғалтон 2 хол вай гирифт айвай 4 ин 8 боз ҳамун усула вай такрор кард такрор карданда ин дафъа гирифт қафо абрад намо мегем чапагардон кард яъне чапагардон кард 2 холи шуд. хулас соли 1974 вай дар ягон мусобиқа иштирок накарду муолиҷа кард ҷарроҳӣ кард омад таҳсил баробари ҳамкурсонаш мисол ҳамсабақонаш рафтори шоиста дошт. дар донишкадаи варзиш якҷоя дар як гурӯҳ мехондем таълим мегирифтем ва машқам якҷоя мекардем. гиҷое ки мусобиқаҳо мерафтем баъд машқҳои дастаҷамъӣ яъне сбор мегуфтанд ба русӣ дар дигар давлатҳо дар дигар шаҳрҳо якҷоя доим якҷоя будем ва дар ин шаҳрам қариб ҳар рӯз якҷо будем. баъди барқарорсозии саломатиаш ӯ дарҳол худро ба машқҳои тӯлониву бардавом афканд. велосипедронӣ, оббозӣ, давидан, ҷаҳидан ва ғайра. дар пеш 5-умин спартакиадаи халқҳои ссср муҷалло буд. агар дар ин спартакиада як катозу аввалин намешуд, ба чемпионати ҷаҳон роҳ намеёфт. спартакиада дар шаҳри тифлиси гурҷистон доир гардид. агар бовар кунед грузин армян ҳамин сайдмина медид дар ковер меларзиданд. вот Саид Рахимович мегуфт омад ман ҷо гирифта наметавонам. ман ҳамин чашмом қатъи дида дорам. миёни 156 паҳлавони овозадор якумин шуд. медали тиллоро ба гардан овехт ва ҳамон бегоҳ тавассути радиои Москав таронаи Муқаддас Набиева чун рамзи қадршиносии паҳлавон дар тамоми иттиҳоди шӯравӣ садо дод. дарҳол аз як мураббии тифлисӣ пешниҳод гирифт ки куллан ба Гурҷистон биёяд. ваъдаҳо доданд ки ҳама шароитро барояш муҳайё месозанду хонаву мошинаш медиҳанд ва боз барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон омодааш мекунанд. лекин Саймумин бидуни фикре ҷавоб дод: ман дар ватани худам омода мешавам ва барои шаъну эътибори миллати худам хизмат мекунам. баромади нақз кард, ҳатто чемпиони собиқ иттифоқи шӯравиро мағлуб кард. баъд аз муҷа вайҳо гуфтанд ки ин касро аз куҷо ёфтӣ? ки ман гуфтам ки аз кӯ. тобистони соли 1975 Саймумин берун аз Тоҷикистон барои чемпионати ҷаҳон худро ба тамрини шиддатнок зада буд. моҳҳои дароз аз дидори зану фарзандҳояш маҳрум буд, фақат ба хотири нанги як миллат. аксар журналистони ҳангомаҷӯву курбин менигоштанд ки ӯ мувоҷеҳи хушбахтии зану кӯдаконаш нест ва ин ҳама дурии ӯро аз оилааш тобиши ғаразнок дода мақолаҳои пур аз ғараз нашр мекарданд. ҳамин намоишкориро уқа нағз намедиданд. баъд манам ҳамин хел савол додам: барои чӣ ин хел шумо қафо мекашед? бояд як аз шуморо бишиносад. рӯзе мешавад ки корое мешавад, чизҳое мебаред ки одаморо ҳамин хел намоишҳо мегиранд ки шумо дар пеши ҳо ҳеҷ кас мешавед. мегӯяд бигзор ки ҳамаи халқ манро бидонанд ки ман аз он одамо нестам. ба бахти Саймумин буданд мардоне ки аз ҳама ҳангомаву иғвоҳо ҳифзаш мекарданд. ҳошим Гадо, ҳунарманди барҷастатарини синамову театр. ӯву Саймумин ошноии хубе доштанд. ҳошим ба дигар шакл ба Саймумин кӯмак мекард. ҳамун солҳое ки дар Саидмумин Раҳимов бисёр дар ҷӯшу хурӯши варзишӣ буд, ҳошим Гадоев бисёр ин касро дӯст медоштанд. ҳар вақт даъват мекарданд ки гӯё ки мо дар ҳамон чойхонаи роҳат шуморо интизорем. баъд рафта дар ҳамон чойхонаи роҳат як пиёла чой мегирифтему бо ҳамдигар. ӯ гуфти рафиқони рус психологически ҳамин одама тайёр мекарданд. ана ҳамин расмро синамоофарони тоҷик дида барои офаридани як нақш Саймуминро даъват карданд.
аммо ӯ рад кард, зеро нақши манфӣ буд. Ман аслан дар зиндагӣ нисбати одамони манфур хушбин нестам. Баъдан ҳунари ман дигар аст, гуфтааст ӯ. аз аҳли ҳунар бо бисёриҳо дӯстӣ дошт ва як замон овозаҳо атрофи номи ӯву Муқаддаснабиева бархост. дар асл ӯ мисли як бародари меҳтаре Муқаддасро, ки аз деҳа омада дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсил мекард, ҳамеша пуштибонӣ менамуд. ӯ бисёр ки чолок буд, давида дар ҳамун мошин савор мешед. акаи Саидмуъмин марам як савор карда гирди шаҳр бигардон. ҳисоби дӯстӣ. Муқаддас Набиам бисёр гимнасткаи олиҷаноб буд, ҳофизаи хуб буд. бисёр одамо намедонистанд ӯ гитаристкаи зӯрам буд. бегониҳо баъди машқи гӯштин мо ки дар Динамо машқ мекардем, аз Динамо ба Лучоб омадан хеле роҳи дуру дароз буд. монда мешудем, меомадем, баъди хӯрок ҳамун Муқаддас Набиева гитараи худро гирифта дар ҳамун стулҳое ки дар ҳамон ҷо мондаги буд бисёрӣ мешудем, бисёр ҳофизӣ мекарданд, таъби моро хуш мегарданд. инак 19 сентябри соли 1975 наздик меомад. рӯзи баргузории чемпионати ҷаҳон. Саймумин ҳама зинаҳоро тай кард, аммо мураббиёни сахтгир ва бархе аз ашхоси ғаразнок боз ҳам монеа эҷод мекарданд. охир ӯ ҳамаро зад. аввалин шуд, мисли ӯ дигаре набуд, лекин боз ҳам не. аз қари деҳкадаҳои 15 республика паҳлавон меоварданд. бо чемпионҳои пештара гӯштинаш меандохтанд, лек бефоида. ӯ беҳтарин буд. Рухлидев чемпион олимпийский гирд байни гунгову карои ҷаҳон буда. баъд даҷи ҳамуро рафтан овардан, қадиш прикидка кардан ки агар ҳамун мезад, агар Раҳимов ҳамун куштин мегирифт чемпиони ҷаҳонда. ӯра зад нашид. баъд ай Беларусият ана Долгополов, Картополов як ана беларус буд. вазни 90 бояд куштин мегирифт. вазни 100 овардан қатъиян якай Саймин чанаву чӣ кардан, прикидкаш кардан. агар ба шарте ки якай Саймина мезад, аммо як чида чемпиони ҷаҳонда баромад мекард. барои ҳамин урани зад. баъд дидан ки ҳеҷ вихт нестай, ина бовар мекунӣ ҳамин якай Саймина камкам хеле хифа мезадам. хифаи ҳамин ай кӯдакиш ҳамин амтари мекардан. ӯ як хеле вақт ҳаминро буна кардан ки касале гуфта бояд касалаш бурана чемпиони ҷаҳонда иштирок накунад. 19 сентябри соли 1975 Минск, Республикаи Беларус, чемпионати ҷаҳон. Саидмуъмин Раҳимов иттиҳоди шӯравиро дар вазни 100 кило муаррифӣ мекард. дар ин чемпионат самбочиёни СССР, ҷопон, Муғулистон, Булғористон, Испания, Британияи Кабир, Эёлоти Муттаҳидаи Амрико, Кореяи Ҷанубӣ ва Лаҳистон ҷамъ омада буданд. рақобати нахустини Саймумин Раҳимов ва ҳарифи ӯ Боян Мунх аз Муғулистон. рақобат беҳад мушаддад ҷараён гирифт. муғул собиқаи калон дошт ва 20 намуди варзишро устодӣ мекард. лекин имрӯз рӯзи паҳлавони тоҷик буд ва муғул шикаст хӯрд. баъдан самбочиёни булғориву амрикоро мағлуб кард. бачаҳои тоҷик аз ин пирӯзӣ хушҳол шуда ҳадс мезаданд ки шояд 2 нафари дигарро низ мағлуб кунаду чемпион шавад. фикре азобашон медод. гулчанбару ҳамели гул биёранд ё на? охир дар пеш боз 2 ҳарифи оҳанинбозу. чӣ мешуда бошад? баъд гуфт ки соф парвона кунед, брем бигирем. ҳамиди ман боварӣ дорам ки ба ҳам рехта дигарша мезанам. ҳамиди ҳамин хел бау ҳамид як чи соти баланд ҳамин одами ҳамин хеле боваринок ҳамин хеле гуфтагдан. баъд рафтем ҳамон одама бовар мекунед, қатъи гилош гирифтем овардем, гуфтем биё бурем, ҳам медорем дар куштин, ҳам сумта метем, ҳам суми гилота метем, ки ҳамин гило дар дастита бисанда, ҳам чанбар гилош ки дар гарданаш бидозем, вақте агар чемпион шуд. баъд ҳамонро овардем, ҳамон одама ки дар намехонам парвор яке додаш, баъд қатъи японис ғалтид. мусобиқаи ҳалкунандаи Саймумин бо паҳлавони ҷопонӣ Фудзихаро сурат гирифт. ҳама мушавваш буданд. ба вижа мураббиёну мухлисону рафиқону муҳим аз ҳама кули Тоҷикистон ки барояшон ғалаба зарур буд, мисли об барои ҳаёт. рақобати ниҳоӣ ҳамагӣ 11 сония давом кард. Саймумин дар зарфи 11 сония
охирин ҳарифашро аз намояндагони асосгузори гӯштини дзюдо ба замин афканда фарёди рустамонае зад. тахминаш дуруст баромад. ҷаҳон на болотар аз сари китфаш қарор доштааст. тамоми донишҷӯён, тамоми пионерон, тамоми халқи тоҷик дар ҳайрат афтода, дар чеҳраи тамоми одамон дар шаҳр ки мегаштӣ хурсандию хушбахтӣ буд ки ягона фарзанди миллати тоҷик дар ҷаҳон номи тоҷику тоҷикони ҷаҳонро муаррифӣ кард. дӯстдорони варзиш бо шиору навиштаҷот фурудгоҳи пойтахтро меларзонданд. дар як радда бо ҳама муқаддаснабиева бо дастагули муаттаре ба пешвози паҳлавон омада буд. ҳамон солҳо дар вазни 75 килограмм як самбочии узбакистонӣ ҳам чемпион шуда буд ва ҳини истиқболаш котиби аввали кумитаи марказии узбакистон калиди мошинро бо тантана ба дасти ғолиб дод. саймуминро бошад танҳо саркардаҳои соҳаи варзиш, мураббиёну рафиқонаш ва мухлисони бешумораш пешвоз гирифтанд. ҳатто мактубам кардан аз ҳукумат мошинам гирифтан газ 24. локин ҳамон мошини гирифтагиро дар гараж нигаҳ кардан то як ишама наметарсим гуфт то як чойпулӣ гирифтана. баъд и гуфт ман наметиҳам тари пул ман надорам. батан метан натан мада дар кор нест. айвай даст кашид. чунки хеле пулам дар он вақт надорам. ин калони хона буд. мисол ай ин хурд мисол бо 14 кас ки будан апаш худаш 12 нафар дига хурд будан. ай и хеле мавқеи у мошина баъд секич футбол мураббии футбол ҳисобаша ёфт гирифт як 3-4 моҳай кард мошина фурӯхту рафт. пешниҳоди нангинро рад карду мошинро нагирифт, аммо муҳаббати тамоми мардуми дунёро ба даст овард ва дар соҳаи фақат ҷои якумро мехост. Звание победителя Кубка мира по самбо в этой весовой категории завоевал Саида Аракимов, Таджикистан. Уважаемые зрители, 20 лет назад его отец впервые стал чемпионом мира по самбо, а теперь и его сын повторил успех своего отца. 10 сол аз соли 1994 то соли 2004 кумитаи варзиши кишварро раисӣ мекард. соли 1996 якмин маротиба хушбахтона таҳти сарварии устод паҳлавонои мо литсензия гирифтанд барои дар олимпиада баромад карданд ки ин бисёр кори мушкил аст. якмин маротиба мо ҳамчун тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати соҳиби истиқлол муаррифӣ кардем. паҳлавоне ки эроне ки дар амрико зиндагӣ мекунанд ва устодро нас шинохтанд, фаҳмиданд, омада ба устод таклиф карданд ки устод дар он ҷо шумо дар ягон шароит нест, ҷангу ҷидол
хушбахтона падари шумо писари шумо қаҳрамони ҷоми ҷаҳон шудааст, шумо одами машҳур, фарзандатон одами машҳур. биёен ки мо ба шумо роҳбаладӣ кунем ки шумо дар амрико зиндагӣ кунен, одами фахрии амрико, граждани фахрӣ шавен. шумо дар ин ҷо кору идомаи паҳлавонӣ ки таҷрибаи калон доред. баъд ором шид. 13 феврали соли 2009 орому сабур, беоҳу шеван, мардонаву хамӯш. чашм гуфтумата худам хеле мекард ки ҳами атаву бача ясн солда мешид. ман медонистам ки охи атав